Assalomu alaykum muxlisoni kanali Ma'mur Aziya. Imroz panjshanbe qaror дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод панҷшанбе бозори узун дар ин видео сиёмка кардем. Молҳои калон, буқао, ғуноҷин, гусалачао, говҳои ширдор, хати телефон номерош мондагием, говҳои карпат, говҳои фасон-фасона телефон номероша мондагием. касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед. видеоро то охирша тамошо кунед. баъд дуюм канали марам дастгирӣ кунед. силкаш дар описание ва дар комментарий закрпед кардагия. номи дуюм канали мо Мa'мур Азия лайф. марама тамошо кунед. рафтем. буқаи аввалин мо савдо шуда ҳамин буқа 12700 12700 савдо шудааст. наи буқа буқаи навбатимон калонтарин буқаи бозор нархиш 22000 бо савдо мешудааст. бозорда 19000 нарх кадестай наличи 18000 19000 камтарак насиаш хати кадестиям. мана бухара бар кашидагӣ набудааст. килоша мефаҳмидем зур мешид. 6 сола гуфте на? 6 сола аё. 6 сола буқа будааст. дутта буқаи навбатимон ҳар душам калон барои кунҷоратӣ 10000 гуфтеста муомила доштааст. бозор 8500 нарх кадаи надодааст. 8500 кадестиам бозор. манаи ду буқара буқаи навбатимон буқаи карпат калон аё хароб барои кунҷоратӣ нархиш 11000 гуфтестай бо муомила дорам. бозорда 8500 кадай. буқаи калони хароб мана буқаи навбатимон буқаи карпат швед 9000 гуфтестай муомила дора. бозорда 82 нарх кадай. 82 и чанд шид ака? 8000 бозор чанд ка? 700 бозор нарх кадай. 8000 гуфтестай мана шведи навбатимон гаррени буқа будааст барои бастан. 8500 гуфтеста муомила дора. бозорда 77.5 нарх кадай. ҳами буқара иншоалло намесӯзад касе буқара қай оянда дорай. буқа ягон камбудӣ надорам. на моли навбатимон буқаи калони фарбе ишам барои кунҷоратӣ 7500 гуфтестай муомила дора. бозор 7000 нарх кадай. буқаи бад нест. нохӯрда мешавад. мана касоне ки буқаи зотдор кофтестай мана буқа 5.5 гуфтестай муомила дора. бозор 47 кадай. 47 кадестай мега ҷои пулгириш 48 мана буқаам буқаҷон будай. мана моли навбатимон ишам буқачаи швед 6000 гуфтестай муомила дора. бозор то 5500 кадай. бачаи тоза мана моли навбатимон буқаи калон ишам кунҷоратида мешавад. харобтарай 10000 гуфтеста муомила дора. бозор 9000 нарх кадай. 9000 бозор кадагия.
mana moли навбати чӣ ба намедонам ака чанд гуфте нарх шаёдум рома 6 та гуфте на бо савдо мешава 46 кадан 46 бозор нарх кадага буқачаи майда ки фарбе буда солиш расидага як сола шидаги набудааст моли навбатимо мана ғуноҷин парудаштсоз нархиш 4000 будааст бо савдо мешава солиш расидага як сола шидага намедонӣ бозор чанд кард севини мана 7000 бозор нарх кадаа ғуноҷини фасон на моли навбатимон буқачаи майдатар харобак дар бозор 37-39 нарх кадааста ҳамин буқачара майдаак харобак мана моли навбатимон ғуноҷини фасони шам 5000 гуфтеста муомила дора 4300 бозор нарх кадага и оли гусолаи сер яке фарбия кушру нигаҳ кадаа мана моли навбатимон буқачаи зоти фасон 6 моҳа гусолача будааст нархи 6000 гуфтеста муомила дора бозорда 5500 кадагианд буқачаине ки мана миёниш дароз хусшам фарбе иша чанд гуфтен ака мана иш 52 будааст бо савдо мешавад чанд кадира 48 бозор кадагия марҳамат мана дута гусолача якташ ғуноҷина якташ буқача 3500 будааст бо муомила дора 31 кадана бозор 31 када ғуноҷиниш зур буда мана ғуноҷинои навбати калониш 42 иш 3000 қанча қилди буни 25 майдаша када иша чи иша 36 бозор нарх када ғуноҷин примерно як сола моли навбатимон буқачаи фасон швед парода 6000 гуфтеста бо карпата миёншам дароз будай ояндадор 6000 гуфтена 5000 бо савдо мешава 45 кад бозора 45 кадай бозор 45 да надодааст рост мегӯ най хафошам нишомотем мана кача намесӯзем мана сета гусалаи карпат дай буқачаш вообще девона будай 5000 гуфтеста мо муомила дора мана инош дуташ ғуноҷин будай 32 буқара чанд кад буа 46 када ғуноҷинора чи ғуноҷинора 27 кадестиянд буқачараш 46 гуфт мана барои гусола пурсидагиё гусола 25 гуфтеста муомила дора бозор 17-18 када 17-18 бозор нарх када ғуноҷина мода ғуноҷин будааст мана моли навбатимон гови гусаладор нархиш 8000 якум гусолаш будааст якум зоид шириш чанд қайра як рӯз да я вақт значит 6-7 литр 7-6 литр я рӯзда ҳаст бозор ягон чика 8000 бозор нарх кадагия инаш
نه مالی نوبتیمان گوی گوساله‌دار دویمزاید بوده است گوناجین سوت قنچه بونه؟ یک روزده 5-6 لیتر شیر нархиш 9000 боз савдо мешавад. Бозор қанча қилди? 8000 бозор нарх карагай. Гови навбатимон сеюмзоид сеюм гусалаш буқача. Сути қанча буни? 8 литр шир дорад. Мана синаш. Бозор қанча қилди? 10000 бозор нарх карагай. Телефон номер қоясизми? Yo'qmi, mayli. Bunda go'y gusaladori navbatимон Karpat. Mana gusala shabine duyim zoid budast. Duyim gusalash g'unojin. 7-8 litr یک روزda shir. Narxish 15000 bo'z savdo meshava. Bozor yagon chika? 13500 bozor narx kadaga. Ishchi? Ish 12000 10700 bozor narx kadaga. Ish gusala chash bu qacha budast. Чанд гусалашин? Ис сеюмзоид будааст. Шириш чанд қайра? Ишам 8 литр саҳар бега. Ҳозир телефон номершам мепурсем. Харидоро боша. Агар телефон номер мемонӣ барои харидоро. Телефон номер 919 21 91 50. Адрес куҷо? Калхозобод. Харидоро боша марҳамат. Телефон номер дар рӯи экран. Моли навбатимон гови Карпат вообще калом 6 моҳ ё 7 моҳ буғиз будааст. 15000 нархиш бо савдо мешавад. То нечинчи боласига боз бо? Ака товуш менам огаман менам. Байсиза? Бозор қанча қилди? Бозор 12.5. Чандим гусолаш буғизай намедонем бозор 12.5 нарх кадагай надодааст 12.5 да.